Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз омадем Чоршанбе бозори ноҳияи Дӯстӣ, молбозори Гаравтӣ, лаби дарё. Бародаро, навор кардем говҳои гусоладор, буқҳо барои бастан, буқҳои калон, буқачаҳо, ноҷинчаҳо, моли майда, баррача навор кардагем. Видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед. Бародаро, мо видеоро сар кардем. Барои пешрафти канал яктаи лайк, видеоро пурра тамошо кунед, бародаро. Бародаро, дробилка пурсида будем, алаф майда кунад. Якта универсальный дробилка ёфтем. Моторш 220, 9,5 киловатта, 9,5 киловатта. Ина универсальный, алафтан мешава, ҷарма кунӣ намешава. 220 волт, 9,5 киловаттай. Не, дарунаш чанд гуфти, ака? 3200. 3200 муомила дорад, арзон мешавад. Бародаро, савдо шудааста гови гусоладори Карпат, шведпарода, гусолаш буқача, сеюмзой будааст. 11 700 сомони ози харидор карда иста, додагӣ нест. 11 700 карда иста, додагӣ нест. 11 900 ҷои сумгириш мега, байнда 200 сум мондагӣ. Бародаро, гусолачаш. Мана чочош, бародаро, саҳар бега 5 литр шир доштааст. Саҳар бега панҷта шир. 11 700 карда иста, ҳозирашта додагӣ нест. Чочош, пача. Бародаро, савдо шид, 11 850 сомонӣ савдо шид, бародар. 11 600, 11 850 сомонӣ савдо шид, бародар. Ина, бародаро, гови маҳаллӣ, 12 000 нархаш, савдо мешавад. Бо шириш саҳару бега 3 литр. Манаи гусолачаша, бародаро, мода я гусолаш, гусолаш модача. Мана чочо. Аҳлишта гаранти. Бозор чанд кард? 10 то 10,5 кардагия, бародаро. Бародаро, гови Карпат, лои буз бала, бо гусолаш, очабача, 14 000 муомила дора. Мана чочош, бародаро, сеюм зой буда, сеюм гусолаш. Шириш чанд ака? 8 литр саҳару бега. Гусолаш мода я, гусолаш мода, 8 литр беғарзаи гусолаш тоза 8 литр медушем, иншолло. 14 000 муомила дора, бародаро. Бозор чанд кард, ака? 12 600 бозор кардааст. Гови калон. Бародаро, гови хонагӣ маҳаллӣ, 11 000 нархаш, муомила дорам. Нарай мода, гусолаш ноҷинча, бародар. Шириш чанд қай? Шириш саҳар бега 5-6 литр. Саҳар бега 5-6 литр шир. Бозор чанд қай? Бозор то 9. То 9. Дуюмзоя, сеюмзой? Дуюмзоя, бародаро. То 9,5 бозор нарх кардааст. Аҳлишта, хӯрданишта, саломатишта гарантӣ дорад. Шириш ай хӯрокаш вобастагӣ дорад, 5-6 литр дора, гуфтестем. Шурӯъ нигаҳ кунед. Амира. Дига гови якумзоя я ба фикрам. Чандзоша? Димша я? Ям гови ёша. Май гусолачаш. Мода гусолаш? Гусолаш гуноҷинча бародаро. Шириш чанд қайра? 6 литр саҳара бега бародаро. О миёнай. Пародашам, хатшам. 14 14,000 арзон мешава, муомила дорам. Шуракаи соза. Бозор чанд кард? Бозор 11,5 ҳазор. 11,5 ҳазор бозор када. Ҳузурашта додагӣ нест бародаро. Гап зан. 938 938 20 80 30. Харидоро боша маромад. Адрес Калхозобод. Моло дар Калхозобод мешава, агар яке савдо нашид. Бародаро як дига говиёш. Чандум зоя? Якум ду сола ҳам 10,000 муомила дорад. Шириш чанд қай? Чанд? 4 литр саҳари бегам, не гусолачаш. Нарай мода. Бачай ба фикрам, а? Мода бародар. Гусолачаш мода. Бозор чанд кард? 8600 сомонӣ бозор кардааст. Ҳозирашта додагӣ нест. Гови ёши якум гусола. Бародаро, буқаи зотӣ 20,000 мегам муомила дорам. 20,000 муомила дорам. Бозор чанд кардагиша нагуфт бародаро. Нӯҳсаду сию нӯҳ. Нолду. Нолду. Дувоздаҳ бисту нӯҳ. Дувоздаҳ бисту нӯҳ. Бисту нӯҳ. Бисту нӯҳ охир. Куҷода мешавад адрес? Совхоз Москва. Акбарпорт СИ. Акбарпорт. 20,000 муомила дорад. Харидоро боша марамад. Бародаро буқо барои бастан 8,000 муомила дорад. Сета. Най дуюмшай, най сеюмш. Нав даромадагиа бародаро бозор ҳозирашта як нархи аниқ накардааст. 8,000 муомила. Бародаро нархи буқачо иш 4,5 майдаш. Қанча қилди бозор буни? 4,000. 37,5. 3750 ира кадагиа бародаро. Модаи 3750 кадагиа. Неш буқача. Бародаро буқача савдо шид 3550 сомонӣ. Буқача 3550. Бародаро буқаи Карпат 7000 нархаш савдо мешавад. То 6000 бозор кардааст. Ҳозирашта додагӣ нест. Конкретно буқаи бародаро буқаи 4 кунҷа. Ду та буқа барои бастан 17400 ҳардуш як ҷоя. 17400 якта калу якта шохдор. 17400. Бародаро ина барои шири савдошидагӣ наи 300, наира 400 харидагӣ ай бародаро недитша. Бу че? Ира намедонистааст бародаро, я будаки майда як қапида истодагӣ. Инам ира зур будаю нарша нафаҳмидем неки. Ям примерно 700 650 мумкин харида бошам. Барочаҳои ширӣ 650 сомонӣ муомила дорад. 500 сом 550 фурӯхтааст. Алишер ака. Савлоқ 1800. 1800 савлоқ.